форуми иқтисоди ҷаҳонӣ дар гузориши солонаи худ дар бораи баробарии ҷинсиятӣ дар 144 кишвари ҷаҳон эълон кард, ки Тоҷикистон дар соли ҷорӣ дар мақоми 95-ум қарор дорад. Дар гузориши форуми иқтисоди ҷаҳонӣ, кишварҳои мухталифи ҷаҳон бар асоси маълумоти вобаста ба имкони дастрасии занон ба таҳсил, беҳдошт ва сиҳати умумӣ, ширкат дар умури иқтисодӣ ва сиёсии кишвар радабандӣ шуданд. Тоҷикистон дар ин феҳраст дар байни Гурҷистон ва Парагвай қарор гирифтааст. Дар гузориши форуми иқтисоди ҷаҳонӣ таъкид шудааст, ки бо вуҷуди пешрафтҳои доимӣ аммо кунд дар як даҳсолаи гузашта, шохиси баробарии ҷинсиятӣ дар соли ҷорӣ дар ҷаҳон рӯ ба поён шудааст. Форуми иқтисоди ҷаҳонӣ ҳар сол бо баррасии фарқиятҳои мавҷуд байни занон ва мардон дар заминаи тандурустӣ, таълиму тарбия, сиёсат ва иқтисод феҳристе аз кишварҳои мухталифро таҳия мекунад. Тибқи оморҳо, нисфи ҷамъияти Тоҷикистонро занон ташкил медиҳанд. Аз рӯи қонуни асосияш, Тоҷикистон як кишвари дунявӣ аст, ки баробарии ҳуқуқи зану мардро дар банди махсус танзим кардааст. Вале ҳукумат, ки ба сурати умуммардсолор аст, ин шеваро ба сари ҷомеа низ таҳмил намудааст. ҳатто шӯравии собиқ бо ҳама қудрату сиёсаташ натавонист стереотипҳои нотавонмандии занро дигар кунад. Дар 25 соли мустақилияти Тоҷикистон ҳам ваз тағйир наёфт ва занон ҳамчунон на дар сиёсат, на дар бизнес ва на дар иҷтимоъ ҷойгоҳи назаррас надоранд. Дар сутуни давлатдорӣ низ занҳо дар сояи мардҳои сиёсатмадор нонамуддор ҳастанд. худи занони фаъоли тоҷик нобаробарии иҷтимоиву иқтисодӣ ва падарсолории ҷомеаи Тоҷикистонро аз омилҳое медонанд, ки бонвони тоҷикро осебпазир мекунад ва барои рушди малакаҳои раҳбарии онҳо монеа мешавад. Дар радабандии имсол Арабистони Саудӣ чанд зина боло рафт ва дар ҷои 138-ум қарор гирифтааст. Арабистони Саудӣ дар чанд моҳи гузашта ронандагии занон ва ширкати онҳо дар варзишгоҳҳо иҷозат дод. Дар гузориши форуми иқтисоди ҷаҳонӣ гуфта шудааст, ки бо идомаи раванди кунунӣ, пешрафт дар баробари зан ва мард дар сатҳи ҷаҳон дар 100 соли дигар метавон шоҳиди баробарии комили занон ва мардон буд. Бар асоси гузориш, баробарии комили мард ва зан дар ҷойи кор 217 сол тӯл хоҳад кашид.